Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Раҳмат барои дастгириҳотон, барои суханҳои зебое ки дар таги комментария менависен. Беҳад шод мешавам аз ҳар яки шумо. Духтаро имрӯз тарзи тайёр намудани як намуд субҳонаи осона ки тезтайёр барои шумо пешкаш кардистам. Раҳмат барои лайку суханҳои беҳтаринтон. дӯстони азиз, ҳамеша хел дастгирӣ кинед, видеоҳо тез меброя. Лайка фаромӯш накунед духтаро. Занҳои азиз, аллакай дар Тоҷикистон ширкати атомӣ кушода мешавад. Беҳад кор хуб мешавад. Дар кадом давлате набошед, шумо метавонед дар ширкати атомӣ кор карда. Беҳад кор зурай духтаро. Кор қинӣ надора, кор расходи зиёдӣ надора. Дар кор ягон забон донистан лозим нест. Ҳатто ба забони худмон бо як интернет кора пеш мебарен. Вақти пеш шансон набуд. Ҳозир ҳамаи шанс ба мо додагия. Бояд мо истифода барем, кора пеш барем. Занҳои азиз, кор аз чӣ вобастагӣ дорад? танҳо ду одам таги худтонда мебиёрен, ягон хешшиносдона тавсия медиҳен, ду одам регистратсия мекунад, тамом. ва ё бо одамои худшона мебиёранд. ҳамин хел структуратона месозен. Компания барои шумо маош метиҳад, маоши беҳад баланд метиҳад. Дар як моҳ $1000 ай духтаро. Беҳад маоши ин ширкати кариягӣ баландай. Ба тамоми чизе ки дора, маҳсулоташ ҳама шифобахш ай духтаро. мағз дора, крем дора барои доғи рӯй, барои маршинка, патчи дора барои таги чашм сиёҳӣ, ҳамин хел спирулина, витаминҳо, барои безурётӣ доруҳо дора. ҳамаш барои саломатии одам беҳад фоиданокай. доруҳош ҳамаш результат дора духтаро. Барои иммунитети паст дора, барои қанд, касали қанд, меъда, тамоми дардода ҳастай духтаро кор кардистиян, маошашона гирифтестиян. шумо ҳам метавонед ки ба ҳамин номеро муроҷиат кунед. ҳамин хоҳарак шуморо регистратсия мекунад, беҳтарин наставникай ҳамроҳшон кор мекунед. шумо ҳам соҳиби анамхе маошҳои ҳармоҳаи худтон мешавед. духтаро дер накунед ки тезтар регистратсия шавед, тезтар корро пеш мебаред, маошотона мегиред. маҳсулоташа 6 моҳда як бор харид мекунед. ҳар моҳ хариду фурӯш надора. мардҳо нанависен, танҳо занҳо ва духтарҳо ба ин кор муроҷиат кунед. анам хел хлеб ё батон боша мегиремша мебурем духтаро. сир, тухм, аввал камтарагу равғанда жаритиш мекунем, қоқак мешавад, сирхак меша, как тостерда мекунанд ку ам хел духтаро. мо да сковородка мекунем. кадоме ки тостер надора, беҳад чизи зур ами сковородка ам ҳастай мешава. баъд ами хел тухму сира, тухма вақти шикастем намак, мурч мекунем, баъд аз болош сир, баъд мондаги хлеба болош да мемонем, бо тоб метиҳем тарафи дигариша, тез да мепаза, алоби баланди баъд намонед. средни да пазен духтаро. баъд анам хел тайёр мешавад. болош да барои ороиш ами хел зелен. иҷода духтаро тайёр кардистам кофе, капучино. бо тарзи дар хона тайёр намуданаш. беҳад чизи наз дарав тайёр мекунем. субҳонаи бо лаззат. навори пешина бисёриҳо аз тарафи мо будай, бисёриҳо мара мешинохтиянд. боз будай ки наздикӣ монда будай, мара намешинохтиянд. халишам будай чанд вариант. саломат бошен. касе ки тамошобини канали ман аз ғарибӣ, аз Тоҷикистон, саломат бошен ки бо мо ҳастем. духтаро пеш аз хӯроки дамлама пухтан, ман ба шумо нишон медиҳам ҳамин приправое ки ман истифода мебарам. навори пешина да гуфтум, пурсиден. ина хоҳарҷон барои шумо. ина бинед чӣ намуд приправо ман истифода мебарам хӯрокомда. ин ҳамхали дар чизо гирифтагиам, намхали чизои спецницада гирифтагиам. бинед ин намудаш мурчи сиёҳай, и зираҳай. ҳама медонам мурчи куфтагӣ сиёҳу зирара. баъд иҷода ман дорум анаи универсальни приправа. ира дами бозорода мефурӯшанд, не корвон, бозори меҳргон, хали ҷода бисёра. инами намудай. инами сирхади десте духтаро. дарунашда чанд намуд дора. И
укробам дора, тухми гашничам дора, ҳатто бо майда чизо аст приправаи ё ҳамаш қоқ кадаге беҳад ба маза мекуна хӯрокро. Аллакай бинин камаш монда, ман бисёр ира истифода мебарам, ба маза ки мекуна ҳама чиз меандозам. Баъд иҷада бо дорум тухми гашнич ира да бисёр вақто дар фаршо меандозам. Фарша ба маза мекуна, мазаи шашлич намекуна тухми гашнич. Иҷада ҳозир гирифтагиам тухми гашничам дар дамлама меандозам, беҳад болаззат меша дамлама. Дар дамлама ман ҳамин чизоро истифода мебарам духтаро. Капуст, картошка, сабзӣ, гӯшт, чеснок, болгарӣ, сезони помидор боша помидор. Ман ҳозир ҷошта томати хонагӣ кадаги хидма меандозам, равған 100 мг. Баъд як дона пиёз меандозам, барои ки ман бисёри бад намекунам чени хидмон амиқа басаймуда. Баъд об гирифтам иҷада духтаро, об. Баъд ма духтаро наход медозам, нахоти таркадаги тайёр дар холодильник монда ба луби сафедам ҳамроҳ мекунам, беҳад бамазза мешава. Баъзеҳо намеандозам, ман меандозам. Приправаи нагирифтагиём ҳозир тайёр мекунем, тамошо кунем. Аввал равғанро ҳамроҳ мекунем, баъд гӯшт, пиёз, сабзӣ, болгарӣ, помидор боша помидор, набоша ҳеҷ гап надорад духтаро, томат ҳамроҳ кунем. баъд боқӣ мондаша ҳамроҳ мекунем, приправаро аралаш карда ҳамхел ҳамроҳ мекунем, дар дарунаш диққабада ҳамроҳ мекунем. Беҳад дамламаи болаззат мешава. Охирда ма ним литр об ҳамроҳ кардагиам, барое ки аввал баланд мемонам, як сах меҷӯша, 10 минут баъд паст мекунам, ҳамихел ширадори хушрӯ мебиёям. беҳад болаззат мешава. Як хоҳарҷон муроҷиат карданд ки ҳамихел дамлама тайёр кунен. Ин ҳами барои шумо хоҳарҷон, ина тарзи дамлама тайёр кунем, ман ҳамихелай. Ман чанд сол шуд ки ҳамихел тайёр мекунам, беҳад ҳам болаззат, ҳам хушхӯр. дамлама тайёр шуд духтаро, беҳад бамазза омада буд. Набхезен шуморам тайёр кунед, нӯши ҷони худтон кунед, беҳад хӯроки болаззатай. Кӯдакҳои ман нағз мебинанд дӯстони азизам дамламара, хӯроки беҳтарине. иҷа духтаро мо меҳмонӣ омадем, хонаи як шинос шиштем, каме суҳбат кардем. имрӯз як рӯзи ма буд, ҳамин видеорам як рӯзи ма буд. духтаро аз саҳар навор кардам, бохестем, бегаҳ иҷа омадем. як рӯзи мо ҳамихел гузаштак. рӯзи беҳтарин буд. хай бо каме шиштем, суҳбат кардем, якҷоравӣ вақти одам хуш мешава. ҳама каса саломат бошен дӯстони азизи ма ки дастгирӣ мекунен, видеоро поделиться кунен. баъд духтаро ами лайк барои чӣ мегӯм ки лайк вақте ки моден видео поделиться мешава, дигар бонуҳо метавонанд видеои мара баъд бубинанд. ютуб рекомендатсия метиҳад видеои мара. вақте ки шумо дастгирӣ мекунем, бо ма тез навор мекунам, барое ки қадри меҳнати мара медонен. ма бо ҳамин лайк қадри меҳнат ма бо комментария мефаҳмам ки чӣ хел подписчикои ма дастгирӣ мекунанд. дӯстони азиз, ҳозир ҳамихел силфа, грипп, температура ҳамада омада, морам касал шудем. хай худоҷон тезтарак нақшам, овозом нагира, бо тез видеоҳо када барои шумо партом. иншоалло ки дар ҳаққи мо дуо мекунен.
худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое набошен дӯстони азизи ман, саломат бошен, ҳамеша ҳамихел дуогӯ бошен дар ҳаққи якдигар. то наврҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошен.